футбол бозии дӯстдорию бадбинӣ аст. Агар мухлиси як даста шавед, ба таври автоматӣ дастаи рақибро бо бозингаронаш бад мебинед. ин қоидаи табиии варзиш аст, вале баъзе бозингарон қоидаро вайрон мекунанд. яъне имрӯз оиди бозингароне ҳарф мезанем ки хейтер надоранд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. рӯйхати бозингарони хейтер-надоштаро бо Андрес Иньеста оғоз мекунем. ӯ футболбозе аст ки дар Сантьяго Бернабеу барояш каф кӯбиданд. яъне агар мухлисони Реал Мадрид легендаи Барселонаро бад набинанд, пас кӣ бояд бад бинад? ӯро ҳамчунин барои бозингари сатҳи баланди футболӣ буданаш эҳтиром мекунанд. дар бораи бозингари Барселона ки дар Бернабеу барояшон каф кӯбиданд гуфтем, Роналдиньо ҳам ба он нафарон шомил мешавад. ҳамагон Роналдиньоро дӯст медоранд. ӯ амбассадори бозии зебои футбол ҳатто дар вақти корномааш ба ҳисоб мерафт ва беҳтарин маҳоратро бо ханда дар рӯи манзури мухлисон мекард. маҳз ӯ аксариятро ошиқи футбол кардааст. боз мегӯем ки ӯро ҳама дӯст медошт. мухлисони даста, мухлисони рақибон ва ҳатто шахсони мутасаддии бозиҳо. мо борҳо дида будем ки ба Роналдиньо довар ханда дар лаб кортизар нишон медод. яъне гуфтанӣ буданд ки мо туро дӯст медорем, вале ин кори мо аст. ҷолиб, ҳамин хел не? нафари дигаре ҳам аз Бразилия аст ки монанди Роналдиньо қадраш мекунанд. номи ӯ бошад Кака аст. Какаро кӯшиш ҳам кунед бад дидан наметавонед. ӯ ҳамеша бепроблемаи банди бозии хеш мешуд. Кака ҳамеша бо футболи зебояш худро нишон медод ва ҳатто баъди анҷоми корнома обрӯяш баландтар гаштааст. барандаи тӯпи тиллоиро баъди анҷоми корномааш борҳо дар мусобиқаҳои маҳаллии футбол дидаанд. ин футболбозро бад дидан намешавад. он доварро дар ёд доред ки барои селфи кардан ба Кака корти зард нишон дода буд. ана ҳамин хел ӯро тамоми ҷаҳон дӯстдорӣ мекард. Лука Модрич бозингари дигар дар ин рӯйхати мо мешавад. зиндагӣ дар замоне ки шӯхиҳои онлайнӣ модда шудааст, ҳамагон эҳтиром ба легендаи Реал Мадрид зоҳир мекунанд. мухлисони Барселона ӯро барои боз доштани Роналдо дар шикасти рекорди барандагони тӯпи тиллоӣ дар соли 2018 дӯст медоранд. тарафдорони Роналдо ҳам дӯсташ медоранд, зеро ба Роналдо дар қаҳрамониҳо дар Лигаи Чемпионҳо ва тӯпи тиллоӣ зиёд кӯмак кардааст. медонед боз кадом нимҳиматгарро бад намебинанд? Кристиан Эриксенро. ӯ ором табиат ва беҳамто дар футбол аст ва чӣ хел шумо одамеро бад мебинед ки дар назди чашми мухлисон қариб ҷони худро тамоман аз даст медод. ҳама ҳаводорон орзу мекарданд ки Эриксенро дубора дар майдон бубинанд ва баъди ин касе дигар Кристианро бад намебинад. ягон кас. нимҳимоятгаронро ба назар бештар эҳтиром мекунанд. нафари баъдӣ ягон хейтер дар худ надорад. Марко Ройс. ин бозингар тӯли 10 сол аст ба пешниҳоди дастаҳои бузург гӯш накарда дар Дортмунд боқӣ мондааст. пешниҳод надошт не, дошт, вале қабулашон намекард. Ройс баъдан ба мушкилии ҷароҳат бардоштан рӯбарӯ шуд ки ӯро аз мусобиқаҳои бузурги ҷаҳонӣ ба монанди ҷоми ҷаҳонӣ 2014 ва 2022 ҳамчунин Евро 2016 дур сохт. тамоми фазои футболӣ ин футболбозро дӯст медоранд. ҳатто мухлисони Бавария бадбинӣ нисбаташ надоранд. аксҳои Ройс бо аввалин ҷоми олмонии худ амнияти футболиро таъмин карда тавонист. акнун бо диққат шавед, зеро се бозингари Испания ҳам ҳастанд ки дили мухлисонро зиёд ба худ ҷалб кардаанд. гап сари Давид Силва, Хуан Мата ва Санти Касола меравад. ҳар се бозингар дар дастаҳои худ маэстроу легенда гаштаанд. Мата дар ду дастаи оштинопазир бозӣ кардааст ва ҳарду ҳам ӯро дӯст доштанд. Давид Силва нотакрор боқӣ мемонад. Санти Касола дӯстдоштаи мухлисон буд ва монанди экспертҳо ҳарду пои худро ба кор мебурд. ӯро ҳам ҷароҳатҳо бисёр азоб доданду имкон надоданд ки Санти карьераи зеботар дошта бошад. маросими бозгашти Санти ба Вильяреал қиссаи алоҳидае аст ки тарафдоронашро бештар сохтааст. ӯ дар ҳақиқат сеҳрнок дар майдони футбол ба ҳисоб меравад. дар ин навор қариб ҳама нимҳимоятгарон шуданд, вале дар охир Нголо Канте ҳам дар ин мавқеъ ҳаст.
шумо медонед ки бозингари дастаи Челси ҳақ дорад ки дар ин рӯйхат бошад ва мо боварӣ дорем ки шумо ҳикояҳои зиёде аз чӣ қадар содда будани ин футболбозро фаҳмидаед. аз иштирок дар маъракаҳои мухлисон то ба истироҳат бо мухлисони дастаи рақиб, ин бача дар ҳақиқат фарқкунанда аст. Канте тавонист дар корномааш ҷоизаҳои баландтаринро соҳиб шавад. бемушкилӣ мегардад ва беҳтарин дар майдон аст. чӣ хел ӯро бад бинанд? Эрлинг Холланд. ин бозингар мисли робот дар бозиҳо ҳунарнамоӣ мекунад, вале тарафи дигари Холланд ин хушрафторӣ мебошад. ӯ баъди бозӣ бо Челси ва қаҳрамонӣ дар Премер-лига бо Грилиш дар пахши мустақими телевизион шӯхиҳо мекард. ӯ бо кӯдакону ронандагон ва муҳофизони даста меҳрубон аст. Холланд дар ҳақиқат дар ҳар замон хислати хуб дорад ва касе бадбинӣ нисбаташ нишон намедиҳад. хуб дӯстон, ба ҳамин тамом. ҳатман обуна шавед ки боз аз наворҳои ҷолиб қафо намонед. то боздид.